гум кардагима паспорт срочно бахдо ду пур дар ойликш 50000 ва хонаҳои фурӯшӣ, заминҳои фурӯшӣ, мошинҳои фурӯшӣ, мошинаи фасон фасон дар ҳамин видео ҳастад. Видеоро то охир тамошо кунед. кадоме дар видеои ман лайк мемонад, мо дуо мекунем ки паго соҳиби инам қадар пул шавад ва проблемаҳояшон тамом шавад. кадоме ки дар канали мо бори аввал аст, ҳатман дар канал обуна шавед ва колоколчика бижиқед, то ки аз наворҳои нави мо бехабар намонед. рақамҳои ман дар рӯи экрани шумо ва дар поини видео. агар шумо хонаи фурӯшӣ ё замини фурӯшӣ дошта бошед, дар ватсаби ман ё вайбери ман равон кунед. мо бепул реклама мекунем, бепул. видеоро сар мекунем аз паспортҳои гумшуда. як бародар паспортшо гум карда, ин ҳозир овозаша мемонам, худтон гӯш кунед. ассалому алайкум брат, чхели назисозӣ, саломатӣ хуб, коро чхеле ака. Ака я паспорт гум кардагима паспорти тоҷикӣ. Юсупов Фахриддин Миралиевич, ноҳияи Вағш. 2014 гум кардагим ака. Таксиҳои данғарада свор шидагим. Короче, нам мондагаем. Турну таксида. Амира я рекламаш кунин ака. гап нест бародар, ина мо реклама кардестем. аз ҳамаи шумо бародаро хоҳиш карда мешавад ки ҳамин видеоро поделиться кунед дар WhatsApp, Viber, Imo ва дигар соцсетҳои сетуда. ина ёрдами хуб мешавад да, то ки ин бародар паспортша пайдо кунад. ин ҳам як ёрдами хуб мешавад. иншоалло видеоро поделиться кунед. як бародар мада галасҳои роӣ кард дар Имо ки мега ака ҷои кора дар Москва. город Лабиданги мега, ду повар дар кора мега. ин ҳозир овозаша мемонам, худтон гӯш кунед. салому алайкум сози ака, хубӣ чо кардӣ братан, ама мемонӣ дар ютуб беҳад кори хуб мешида ба худо ака. барои срочно ба худо ду пур дар кора дар ки ҷое бошан, мақсад билет пулишона мегирем, билетшона мегиран, ойликш 50000 ҷои хуб ҳаст, ҳамаи чизаш ҳаст, просто ами абет ужин тайёр мекунӣ, саду дамда. фирмаи Газпром ака. ҷои кор ами чида Ямалинская область ака. город Лабиданги. 21 числа штоби дами чи бошанда шаҳр да бошан. ами шаҳри амҷада бояд бошан 21 да. ами ду повар боша ака, зана ака 25 сола то 40 боша мешава ака. ойликш 50000 беғазна билет пули билетша дамо кор мекунӣ, ямо дам мегирӣ, коҷи билета мегира, мақсад хонат мерай, ҷой мерай, билета ай тарафи ҳам фирма чун бе мақсад минус пинуси ойликат беғарзи ойликат билета туда абрада ҳамаша ҷавоб мегам. мо худмон ака ҳами фирма да 4 моҳа кор кардесем ака. ина бародаро ҷои кор зур будай, ойликшам ойлики хубай, бад нестай, 50000 ойлики созай. ина касе бекор бошад, рақамҳошон дар рӯи экрани шумо занг занед, маълумоти бештарро аз худаш дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, маҳаллаи Жилмастӣ, пеши сеюм база. дар 3 сотиқ замин, 3 дар хона бо калидоруш. кухниш, баня бо таъмири замонавӣ таъмин аст. ҳоҷатхона дора. об светаш доимӣ. ҳуҷҷатош 100% аст. нархаш $30,000. ба сомонӣ гардонем агар 290,000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. WhatsApp, Imo ҳаста. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Хуросон, ҷамоати Қизилқалъа, деҳаи Хундонӣ. 10 сотиқ замин, 5 дар хона
ва як калидор. об светаш ҳаст. дару тиреза потолокош ҳастай. документош 100% аст. хона дар наздикии роҳи калон аст. нархаш 100,000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо WhatsApp, Viber, Imo ҳастанд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар Зарафшон, рӯпарӯи бозорча, аз рӯи лоҳия якхонага, 51 метри квадратӣ. духонагашам ки мега мешавад. нархаш 190,000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо WhatsApp ҳастанд. хонаи Алишӣ дар Россия, дар Рязанский област. доми 5 этажа дар 5 этаж қарор дорад. 3 комната. газ, об, светаш ҳаст. мебел дорам мега, ба мебел чизош хати фақат алиш карда мешавад. ба хонаи дар Тоҷикистон буда мега. ина касе хоҳишманд рақамҳошон дар рӯи экрани шумо WhatsApp, Viber, Imo ҳастанд. замини фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, роҳи Сумбула, охири Уртабуз. 6 сотиқ замин, фундамент дорад. кирпичҳои хонаҳо тайёранд. як мошин қом, як мошин санг ҳастанд. тахтаву мехчаош падарка мешавад. об светаш ҳаст. ҳамсояҳо зиндагӣ доранд мега. документош 100% аст. нархаш 80,000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо WhatsApp, Viber, Imo ҳастанд. мошини фурӯшӣ Opel Vivaro. соли бароришаш 2003. объём мотор 1.9. сӯзишвориаш дизел. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Панҷакент. нархаш 60,000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо WhatsApp, Viber, Imo ҳастанд. мошини фурӯшӣ ВАЗ-21 99. соли бароришаш 2000. сӯзишвориаш газ ва бензин. объём мотор 1.5. коробка механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Москва, город Новосибирский. нархаш 70,000 рубл. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо WhatsApp, Viber, Imo ҳастанд. мошини фурӯшӣ Исус Трапер. соли бароришаш 1992. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 30,000 сомонӣ.
боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо WhatsApp, Viber, Imo ҳастанд. мошини фурӯшӣ Mercedes Sechka, соли бароришаш 97, сӯзишворияш газ ва бензин, объём мотор 2. состояние мошин 100% аст. мошин қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. нархаш 35000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо WhatsApp, Viber ҳастанд. мошини фурӯшӣ Opel Bechka, соли бароришаш 96, сӯзишворияш газ ва бензин, объём мотор 1.6 16. мошин сентрзамок, газаш заводское мега. мошин қарор дорад дар райони Ҷалолиддини Балхӣ. нархаш 27000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо Imo, Viber ҳастанд. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошед, ҳатман дар видео лайк монед ва фикротонро дар комментария нависед. фикрҳои шумо барои мо муҳим аст. ва тамоми бародарон, ҳамин видеоро падилитса кунед. пешакӣ ҳазор раҳмат. ва бародарон, мо як канали дига дорем. номи канал Oila TV. дар ин канал ҳама чиз фурӯхта мешавад. хонаҳои фурӯшӣ, заминҳои фурӯшӣ, мошинҳои фурӯшӣ. рӯзҳои наздик дар ҳамин канал видеоҳо мебирояд. шумо аз ҳамин канал дастрас мекунед. ҳозир кӯрукш мебирояд, шумо дар ҳамин ҷа дуроен прамой дар ҳамин канал дохил мешавед. ва ҳама каса саломат бошед. аллоҳ мададгори ҳамаи шумо бошад. хайр дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хайр дӯстон.